Mana бародарони азиз, имрӯз ин донаи паррандаҳо парошютҳо имрӯз онҳо паридан ёд гирифтанд, парида аз лонаашон рафтанд. Ина имрӯз ин лона холӣ наистодааст. имрӯз ин 4 фарзанде ки буданд, имрӯз парончӣ кашида парида рафтанд бо падару модар хат. бародарони азизи гиромӣ, ман дар ин лонаи паррандаҳо ҳикмате омӯхтам ва дидам ки имрӯз он паррандаҳо пар баровардаву парида рафтанд. имрӯз хонаи онҳо холӣ аст ва аз ин хулосае баровардам ки имрӯз ҳамун падару модаре ки фарзандҳоро тарбият мекунад, новобаста аст чанд фарзанд аст, ҳар фарзанд пайу корбори зиндагии худ шуда мераванд ва ҳамун хонае ки дар хонадон аст холӣ боз мемонад. бародарони азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки дӯстии бародариро пойдор бошад. барои хонадони падар фарзандоне аст имрӯз дар ҷомеа ҷанг мекунанд, ҷанҷол мекунанд. ин дунёи мо кирои ҷангу ҷанҷол надорад ва аз ҳамин лонаи парранда шумо хулосаи худро бароред. бо шумо буд Назримат Ҳаётов.